ҷавону навраси дигари ноогоҳ ба доми ин гурӯҳҳо шомил шуда ҳаёти худ ва наздиконашонро зери хатар гузошта аз бетарафии мову шумо паси панҷара шинад. мову шумо бояд хуб донем ки агар ҳамдил ва ҳамфикр нашуда зимоми тарбия ва масъулиятро ба ӯҳда нагирем, ҳамзамон тамошобин нашинем, ҳолати ба вуқӯъ омада ранги солҳои дигар пеш такрор мешавад. ҳамзамон бояд бо масъулияти том дарк намоем ки сабаби асосии рушд наёфтани соҳаи иқтисодиву иҷтимоии шаҳри хуру, инчунин ҷалби сармоя, ҷалби сайёҳон ин фаъолияти ғайриқонунии гурӯҳҳои алоҳидаи манфиатҷӯ ва муташаккили ҷиноӣ ки аз хориҷи кишвар назорат ва маблағгузорӣ карда мешаванд мебошад. воқеаҳои такроршудаи солҳои охир дар шаҳри хуру бори дигар водор месозад ки сам ва нақши аҳли зиёх ҷамъ 4345 нафар дар мубориза ба ин рафтору амалҳои ғайриқонунии гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ва тарбияи насли навразу ҷавон натиҷаи дилхоҳ ба бор навоварда истодааст. ҳамзамон мехоҳам ба бархе аз онҳое ки дар боло зикр шуданд дар давоми рӯзҳое ки дар шаҳри хуру рух дод барои ба эътидол овардани вазъият бо мо ҳамкорӣ ва дастгирӣ карданд изҳори сипосу миннатдорӣ баён намоям. сокини ноҳияи ванҷ, фурқати ҳукумат. рости гап, телевизионро тамошо мекунам, газетаҳоро мехонам. ҳама дар бораи вазъияти хоруғу чанд ҷинояткор гап мезананд. бисёр шармам меояд. пеши роҳи бесарусомонӣ дар Сурияву Ироқу Афғонистон гирифта шуд. Инсоният фашизми ҷаҳониро нест кард. дар чанд рӯз дар Қазоқистон 20 000 ҷинояткорро маълум намуданду паси панҷараи зиндон бурданд. имрӯз вазъияти онҳо ором ва қонун ҳукмфармо аст. эй мардам, 30 сол мешавад ки ҷинояткорӣ дар шаҳри Хоруғ аз байн намеравад. дар барномаҳои телевизиони вилоятӣ бо далелҳо садо дод ки саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хоруғ биноҳои мақомотҳои маъмуриро ғасб карданд, оташ заданд, мошинҳои хизматии мақомоти давлатиро сӯзонданд, бетартибиҳои оммавӣ ташкил карданд, бо силоҳи оташфишон кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро ба қатл расониданд, гаравгон гирифтанд, таҳдид ба хатар карданд, таҳдид ба куштор садҳо маротиба мекунанд, ба намояндаи ҳокимият зӯроварӣ мекунанд, хизматчиёни ҳарбиро таҳдиду таҳқир мекунанд, на як бору ду бор зарари маънавӣ, молумулкӣ ва ҷисмонӣ расониданд. боз дигар мо чиро интизор шавем? мо аз ин кирдори ҷинояткорони шаҳри Хоруғ дигар ҷинояти оддӣ нест, балки ин як амали террористӣ аст. мо аз прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон расман хоҳиш менамоем ки ҷинояти роҳбарону аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хоруғро ҳамчун амали террористӣ баҳогузорӣ намоянд. баъз будагист нисбати онҳо бахшидану гузаштанҳо. фарзанд ки гуноҳ кард, аввал ӯро огоҳ мекунӣ, сипас насиҳат мекунӣ. баъде ки ислоҳ нашуд, маълум ки оқибаташ чӣ мешавад. агар ҷинояткорон ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ихтиёран ҳозир нашаванд, пас нисбаташон чораҳои қатъии қонунӣ андешида